салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиш ютуб. бародаро, чун ҳар вақта ини рақамҳода барои сарҳади гузаштани Қазоқистон барои регистратсиятон документуна тахт кардан, ини рақамҳои бовария занг бизанед ва шуморо соҳ саломат бурда меорад. бародаро, мавзӯи муҳим имрӯз дар бораи ами аэропорти Домодедово 16 нафара гардониям. бародаро, нигоҳ кунед. шахсоне ки меравен аэропорт меравен, инами оҳаноро дидесен, айди пара инами хеле оҳан ҳастай, ҳамҷада мерем бортуна кило мекашен ручноётуна. ҳамура нигоҳ кунед ки ба мо андоза ҳаст ё нест, ҳамуҷа мехинҷа намехинҷа. барои ки яхел ручное ки масалан паҳмай дароза намехинҷа, айсабия ба бирам мегардонанд. Боротуна нигоҳ кунед, ай 10 кило зиёд набоша. 3500 туна инами бефоида мегиранд айдастон. 3500 штраф мекунанд мери. 3500 нати намери иҷо. Билетет месӯза ҳатто. барои мо аз шумо хоҳиш мекунем ки нафароне ки мехоҳанд ки саргардон нашаванд, вақте ки аэропорт рафтен, ҳамун ҷои тирозода аввал ҳамун боротуна бикашен, полнисти бисанҷен ки туғри ҳаст, мувофиқ мебояд ба закони ҳамиё. агар ки туғри омад, баъдан пеш регистратсия биравед. мувофиқ набоша, ҳамунҷа бигирен, туғриш кинен, одамое ки шуморо провожат мекунанд, чизеш дар кор нест, битен аппаратам бубаранд ки ҳамун насӯза ва ҳамун мувофиқи қонуни ҳамиё ки туғри кинен, шумо да сухан намеёванд ва шумо спокойно мегзаред, бо дили пур ба ватан меравед. аммо ихеле худтона саргардон мекунед. одамое ки шуморо провожат кардаги ҷавобшон мераванд, тура дар иҷа мегардонанд, дига ту дастпо хӯрда мешавӣ. барои ҳамира пешгирӣ кардан хеле тавсиятон метавонам. бо хоҳи худтон медонем бародарон, нагӯед ки масалан моро гап нишон доисай. ман як чизе мегӯм ки масалан манфиатиш ба мардум бираса. баъдан дар видеоро дароз намекунем, барои ки комментариёда гапи безеб менависанд номардош ва кадомеда каналҳои ютуб дар кори бародаро, ини рақамҳои ватсап моҳай занг бизанед. каналҳои ютуб любой намудаш ай 500 подписчик то 90000 подписчикара дорам дар фурӯш. кадомеда харидори канали ютуба ё ки омӯхтанае фарқ надорад. занг бизанед, суҳбат мекунем ва канала бигирем, пешравӣ кунем. канали майдарам ҳастай 1000 подписчик, 2000, 3000 то 90000 ҳастай. форота монетизация, не форота бе монетизация фарқ надорад. ишам ҳаст, ушам ҳаст. бо хоҳи худованд ҳаматон нигаҳбон боша. канали ма да дастгирӣ кунед, ҳатман обуна шавед, подписация кунед ва лайкотуна бигзоред ва фикротуна бинависед бародаро. бо хоҳи худованд ҳаматон нигаҳбон боша. хонавободу сарбаланд бошед, дӯстони азиз.